ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. чемпиони вазни ним вазнини UFC Магомед Анкалаев гуфт ки барои муҳориба моҳи август розигии худро дод. Биёед суханҳои Анкалаевро гӯш мекунем. Ҷо Роган гуфт ки дастаи Алекс ба ӯ хабар доданд ки Алекс бо дасти шикаста ва бо вирус ба муҳориба баромад. Вақте ки ҷангоҳарро ба муҳориба мебароянд, ягон тай аз онҳо 100% сиҳат ба муҳориба намебарояд. Ба ман реванш бо ӯ моҳи август пешниҳод карданд ва ман розӣ шудам. Аммо агар ки ӯ омода набошад, пас кадоме ки дар навбат бошад бо ҳамон меҷангам. Барои ман фарқ надорад ки зидди кӣ, навиштааст Анкалаев. Ва дӯстон, фикр мекунам ки агар Алекс Перейра дар моҳи август барои реванш розӣ нашавад, пас бо эҳтимоли калон рақиби Магомед Анкалаев Иржи Прохаска шуда метавонад, ки аллакай чанд муддат аст ки байни онҳо бадбиниро дида мешавад. Диққат! 20% скидка дар ҳама дороҳои ширкати Шифофармо то охири моҳи Рамазон ва ҳамчунин ҳиҷомаи тамоман бепул. Чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Чемпиони пешинаи вазни ним сабук UFC Илия Топурия худро чемпиони вазни сабук эълон кард. Ман чемпиони ҷаҳон дар вазни сабукам. Барои ман ин чиз аён аст, вагарна ман ба дигар вазн намебаромадам. Ман барои рақобат розӣ намешавам вақте медонам ки пирӯз шуда наметавонам. Ягон кас дар сатҳи ман нест. Ман медонам ки ҳозир вазн кам кардан намехоҳам. Аз ҳамин сабаб ман вазни ним сабукро банд кардан намехостам. Ҳаст шахсоне ки ҳар рӯз тамрин мекунанд. Ба монанди ман ҳар рӯз барои орзуҳои худ мубориза мебаранд ва камарбандро қапидан аз ҷониби ман ноэҳтиромӣ мешуд. Чӣ гуна ки ман гуфтам ман чемпиони ҷаҳонам, фарқ надорад ки ман камарбандро озод мекунам ё не. Ба ман камарбанд дар кор нест, то ин ки худро чемпион ҳис кунам, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Топурия бо ҳар гуна роҳ ва бо ҳар гуна суханҳо кӯшиш карда истодааст ки Махачевро хашмгин кунад, аммо ҳозираш да бенатиҷа, чунки Махачев ҳоло бо ӯ ҷангидан намехоҳад. имрӯз рейтингҳои UFC тағйир ёфтанд ва Арманд Царукян дар рейтинги паунд-фу-паунд шомил шуда ҷои 15-умро ишғол кард. Ана Макс Холлоуэй, Шон Омели ва Чарлз Оливейра бошад якзинаӣ ба боло рафтанд. Дар ҷои 15-ум Леон Эдвардс қарор дошт. Акнун ҷои ӯро Арманд Царукян гирифт. Баъди ба топ 15 паунд-фу-паунд шомил шудан, Арманд дар инстаграми худ навишт ки ба наздикӣ хабари калон мешавад. Бо эҳтимоли калон, дӯстон, ба наздикӣ данавайд оиди муҳорибаи Арманд, оиди муҳорибаи Топурия ва оиди муҳорибаи Махачев хабар медиҳад. Мо бошем интизори ин хабарҳо мешавем. Шумо бошед дар канали мо обуна шавед, то ин ки якум шуда аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошед. Акнун мегузарем ба рейтинги вазни нимёна. Баъди шикаст додани Леон Эдвардс, Шон Бреди 4 зина ба боло рафта якум рақами рейтинг шуд. Леон Эдвардс бошад 2 зина ба поён рафт. Камару Усман ва Ҷек Дела Мадалена бошад якзинаӣ ба поён рафтанд. Ҳамин гуна Шон Бреди дар рейтинги вазни нимёна аз Шавқат Раҳмонов дида болотар шуд ва шояд ки ӯ довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавад. Пеш аз оне ки Шон Бреди ба октагон баромад, UFC оиди ӯ наворе нишон доданд ки дар он навор ӯ бо ҳамроҳии варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов тамрин карда истодааст. Ва бояд қайд кард ки онҳо ҳамдаста буда. Самандар яке аз шарикони спарингии асосии Шон Бреди аст ва албатта ки тамрин бо Самандар гӯштини Шонро ба дигар сатҳ баровард. худи Шон Бреди чанд муддат пеш акси якҷояшро бо Самандар нашр карда кори вазнин ягона роҳ навишта буд. Ва дӯстон, тамрин бо чунин ҷангварон албатта ки ба Самандар таҷриба ва мотиватсияи калон медиҳад, чунки Самандар роҳи чемпионшавӣ онҳоро мебинад ва барои чемпион шудан ба куҷо рафтанро медонад. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.